Салом алейкум, магазини мошинаи дар Тузӣ. Ина попури CGMC. Ба иҷа дорем бо ширкати CGMC распашивалкаша. Распашивалка 7100 сомон ина нав. Доставка установка бепул. Попури 5000. Доставка установка ина брус дорем иҷа. Авелокои 5 штага 4500 сомон. Баъд дорем бо мошинаи петли. Ширкати заводи CGMC 18000 сомон. Авелокои CGMC майдаак дорем инҷа сериштагаи савтаку 1100 сомон бо арзон мешавад. Мошинаи Joyce хати рост 3800 сомон. Ба иҷа да дастиёд дорем 650 сомонӣ. ина иҷа да авелок дастаи 2000 ва мошинаи пластмассии иҷа номео астаи 1500 сомон 1600 сомон. Мошинаи GMC 4500 сомон. Попури мебуза заводи CGMC. Авелокои Шангонг ина 4 штага 5300 нав 5300 2 сол гарантия дорад. Доставка установкаш дар дохили шаҳри Душанбе бепул. Ҷа боас CGMC хати рост дорад 2 сол гарантия. Доставка установкаш бепул. ин мошино новинка ҳам мошинои беҳтарин оли дар ҳамин мобайни мошино ҳамин заводи Шангонг CGMC номери 1 рафтаста оли лучши мошино ҳамин ина беҳтарин мошино ҳамин Шангонг авелокаш хати росташ инҷа CGMC-ш попуриш распашивалкаш петли мошина аста ба ин авелоки майдаку бо ай завод дорем мақсад қайчиои CGMC ва ҷаномео чанд намуд дорем. ҷаномео мақсад 14 намуда астай 18 намуда астай чанд намуда ва хатои рости ҳар намуда дорем инҷа. ин мақсад мағозамон бозори Корбон, Заданиёи нав, мағозаи Нуриддин.